келин келин худо боягон кори офтагӣ бошад ман ба ҳамаи корҳои кардам. нон пухтам, хамир кардам, посудҳои шуштагӣ, пулои шуштагӣ, чангҳои тоза кардагӣ, пардаи шушта, овехтагӣ нав, ҳамаи либосҳои хуш карда, тах карда, ҳамааш хуша карда мондам. Бо чӣ кор бошад? Худо. Лабай ҳозир рафтам. Тани шумо, тани абай старбичи? Шаввас куни пешанба. Тез. Так, бо чизе ӯй кута буром ки ҳамин тели начинаду корош кардан гирада. Бо куҷои тоза кунгам, куҷои зе кор кунгам, ҳама ҷои фикр када биём буромадаги, тоза кадаги уже. Бо чизе кор ёвам, ҳамин мақсади ман начинад, як фурсатам начинадде, ҳамин шинад агар, ҳамин нафаси ҷони ман тиққа мекунад, ин бекор шитаст гуфта. ҳамин бо ягон кор ёфтанам дар кору, ҳамин мақсад кор када истад, ҷумида истад. ана мехел ҳозир фикр мекунаму бо ягон кора мефармонам. Шо тамом ман ҳамаи корҳои кардам. Ҳанактон гуфтасам секин тайёрӣ мебинаму хонаи модарам равам. Манам имрӯз оё мумкин пойда штан аллакай, чунки ман барвақттар мебиём. Имрӯз гуфтагӣ будам да. келин ман шумовай комплект постелни биллиёр дӯзид гуфтам дӯхтидми? Ҳа, вай дӯхта мондагӣ ҳамаша тах када хуша када шкафота мондам ман. Кай успед кади тамиваи дӯхтамба? Ҳава куртаҳои ваи чӣ? Заказа баҳоям дӯхта шуди? Худо, акҷоям гуфтам ки ман дӯзандаги акҷоям ёд гирифтагӣ бошам мана. ҳа, албатта ҳамаша дӯхта мондагӣ. Шумо хавотир нашавед, ман ҳамаша хушака тах када мондагӣ. Чизе ки шумо гуфтагӣ будед, ман ҳамаша кардам. Тӯба кадам, шумо робот побот немебан огоҳ? Тӯба аллакай шудид ми ҳамиваям? Кай успед кадид ҳамивая? ҳа, ҳамаша успед када дӯхта мондам. Шумо хавотир нашавед. чӣ хел кортону шудед? алка шудидми ҳамаша? ба ғайр аз кори хона ҳамиваям шудидми? вай ҳайрон кадосид шумо манаде ҳозир. ҳа, ҳамаи гуфтагиётона ман кардам. Ин чизе ки шумо гуфтагӣ будед, ҳамаша хуштага тайёр карда мондагӣ, бехавотир. Келин ман нафаҳмидам. Ин вообще монда мешадми? ё ин зани оҳанин ми нафаҳмидосиям дия. Вай алка корома шудам мегӯд ман ба тӯба кадам. ҳамон ба гуфтасиям ки ҳозир як тайёрима бинаму хонаи модарама биромада равам, камтар шишта биём ва ё дида. имрӯз камтар хеш таборомон омдагӣ ҳамнаям бинаму як саломалӣ карда меомдам барвақтар как. бо хони бува мегӯ иқада хони буватоба чизева мерид? чизе пухта мондагиам хони буватона чизесай? Якамоз хони бувам ба мерам мегӯида? мо даври шумода хони бува медониде дур мерафтим. ҳашоҳо бояд ҳамин давитон шавас кунто. як шаби дорад ҳама кора када буромдидми? чокунаму лиш бипага ани бувам баравам гуфта. ягонта ко ман кор ёва устод шумова. кор камми? ҳозир де? ани якта золушка мешиду ҳама кора мекунид. ани бува подождёт. ҳа, ма вай ҳафтаи пешина мерафта будам, рафтагим неку. ин ҳафта мебиём гуфтам ман воҳаи ба умед карда мондиям да. чизе? мебинам шумо корой кунед, ман фикр када хаёл када мебурам. меридми имрӯз ани буватама ё намеридми? Тамом. гап якта. қойда одам ани бувама равам гуфта ҳама кора шабонагӣ кунада тақарту қур. шаби хо мерад одам. бошед рафта кортон кунед. ман ӯй куда буром чиябо ҳама ҷой проверка кунам сони гавзано дальше. худо, дили ин каса чӣ хел карда ёвам бо ман. ҳамаи корҳои хона кардам. чизе ки фармон додагӣ буданд аллакай ман як рӯз дуруст пеш тайёр карда монда будам. ба мадарам акун чӣ гӯям? чӣ хел намеравам гӯям ман? чӣ баҳона кунам намедонам даже. худо қаҳво кар бошда. алло, ассалому алайкум мадарҷон. хадиҷа қалайто духтарам? дурустми? нағзми? нағз раҳмат. худо нағзми? ту мебими имрӯз? не, имрӯз рафта наметонам. пойда нашинтон гуфта занг задам да. чува? ҳа мадарҷон, хуштавонам гуфтан камтар дертар ягон рӯз дигар меравед гуфтан. корото накадими? корото кадаги боши ҳама корҳои гуфтагии хушдомонта гуфтагӣ боши чӯ намеби? намедонам, мумкин аст иншон нест аз ҳамин сабаб. ман пойда шитиям туя. ҳа, манам пойда штек будам равам гуфта имрӯз як ҳаракат кардам ки намондан. вай чӯ намемонан охир? намедонам рости гап. ҳамаи коромо кардам ман. ҳамаи кори хонаи шудагӣ будам. ҳамаи гуфтагиашона кардаму лекин чоре ки насриншон набуд мечи дигар рӯз меравед гуфтан дигар гап задаишон не. манам дига напурсидам. биназ мешуде мо пойда шитим. ҳа, манам як ҳафтаи дароз пойда штек будам равам модарама бинам гуфтаю лекин мана бинед хел ҳеҷ гап не. зиндагӣ ҳамин будааст, азиқ нашавед. не биё як ҳафту як бор мебими неми биё. фаҳмон гапа ҳама корото шудик боши чизеве намемона. хуб, як бор дигар пурсам кани.
мумкин ки иҷозатияну равам дар шумо диданем. ها مایلش давай. خدا شکر دیه. من کلنی خودم رفتم و نمیمونم. اول کاراتو نکنید و کنید این نکنید یگان چی بهونه میکنم. نمیمونم رفتم با. من اینه بین که گردشی فلک برین خودی دختری من خوش دامنش نمیمونم. من ویان کلنی من باید همه کارو میکنم. چون من نباشد این خیر رفتار میکنم من نباید این خیر رفتار کنم. چون من هر بار همین کار میکنم نکنم میگم و با میکنم. چون من سخت میرسم همه کاراش میکنم گفتگی همه میکند ها خوب میگه درو نمیگراند گپ نمیگراند پیشترانگی ها گفتگی به دست ده گردشی فلک بیکار با گفتگی نه این گپا فکر اندیشه کرده کار کردن در کار فکر اندیشه کرده. апа ва хоҳарони азиз, ҳар як шуморо ба кор даъват мекунам. худам лично шумо ба ёрдам мекунам ки шумо ҳам яке аз пешқадамтарин директорҳои компанияи Фабелик бошедон. ҳар 21 рӯз аз хона набаромада баробари корҳои хона, хӯрокпазӣ, кӯдак нигоҳ кунӣ, боз шумо метавонед ки дар компанияи Фабелик кор карда ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин гиред. духтарои азиз, агар боварӣ надошта бошед духтаро, шумо ба нависетон ҳамон маошҳое ки ман ба картаам мегирам аз компанияи Фабелик ба номи ман мегзарад. ман шумо нишон медиҳам духтаро, ягон ҷои фанду фиребаш нест. ҳозир асри 21 касе фиреб карда ё ки дурӯғ гуфтан намешад духтаро, барои он ки ҳамаи ин прозрачно дар интернет ҳаст. тарзи роҳи корамон ҳаст. мисол шумо метавонед ки дар омада бинед компания мо чӣ қадар маҳсулотҳои ҳалол дорад духтаро, маҳсулотҳои нарху навоаш дастрас дорад. барои ҳамин ягон ҷои хатогӣ ё нофаҳмоигӣ нест дар ин корхона духтаро. ҳамаша ба шумо ёрдам метиҳем, ёд метиҳем аз тарафи компания. боз бонусҳои калони пулӣ миқдори 10,000 ё 20,000 сомонӣ метавонед гиред барои звания директориятон ва боз чаллаҳои тилло аз тарафи наставникотон духтаро. ва ба ғайр аз ин маошҳои шумо ҳар 21 рӯз ба шумо мегзарад духтаро.